40 سال اینجا اکنون من اسفالت شد آواز شد صدا من هیچ تازگیش برداشت نیه همه دو چیپ ترکه موسیقی کوچو کرده آقا لباس پرستار رفتم میگردم همه موسیقیشه یا با بالای برون بنده آبادان منی رئیس محله هم گفته که اونجا سیخ شده که همه کاش آده نمیشه مالش برادا حالش میپاتاد سر راهی راه ماشین هم آده خالی که برست برای من اساس کرده برفتگی چیزی برای من برداشتگی نه ایسو ҳолати ободонӣ ва ба партовгоҳ табдил ёфтани кӯчаи ба номи Саид Умарови шаҳри Хуҷанд боиси нигаронии сокинон гардидааст. Партовҳои гуногуни маишӣ, қутиву халтаҳои полиэтиленӣ аз худ бӯи ғализе бароварда боиси нороҳатии ҳар роҳгузар мешавад. Дар роҳи мазкур якчанд мағозаву иншооти дигари тиҷоратӣ мавҷуд мебошад. Ба гуфтаи фурӯшандагон ҷамъшавии партови мазкур дар ҷойборҳо бар асари шамоли шоми 4 июл ба амал омадааст. аммо инҷо саволе ба миён меояд, оё алафҳо ҳам дар як шаб рӯида то ба қадди одам баробар шуда бошад? мутаассифона асаби оне ки шаби гузашта ҳамин шамоли сахт ба амал омад, ин партовҳо аз дигар ҷо бо воситаи шамол омада ҷамъ гардид ва мо албатта қарзи шаҳрвандии худро дар самти нигоҳ доштани ҳифзи табиат ҳамарӯза гузошта истодаем. ин кори якшаба нест, лекин ҳаддаримкон он имкониятое ки ҳаст گرد و اطرافی که آنها مغازه دارند و پاکیزه نگاه می‌دارند ممکن است وقت ناکفایه است. ин ҳолати ҷойборҳои канори роҳи микроноҳияҳои 27-28 шаҳри Хуҷанд мебошад. манзараи мазкурро метавон ҳамарӯза мушоҳида кард ки гӯё ин ҷойборҳо ҷойи қуттиҳои партовро иваз намуда бошанд. партовҳои маишиву алафҳои бегона боиси ба ботлоқзор табдил ёфтани ҷойборҳо гардидааст. бинобар маълумоти раиси кумитаи маҳаллаи ваҳдати шаҳри Хуҷанд дар ин минтақа наздик 33 адад хонаҳои баландошёна мавҷуд мебошад. аз мушкилоти пешомада онҳо борҳо ба масъулин муроҷиат намуданд, аммо вазъият ҳамоно бетағйир боқӣ мондааст. ҳар ҳафта сокинон вай мекунам ин мағозаи ваҳо тӯи дига тоза када мана партов буда мепатон агар вай қоғоза ваҳоша монигиша мана ваҳо гишта нашта хӯрда кӯчарово будам ҳозир ба кам шудагӣ ман ба пешниҳод медодам ки ақалла дута то мактаби пӯлотфа нест вай кӯчаро ақалла якта дута мондан дар кор ман вай кади будам гуфтаи будам мемонам гуфта вай кади будам рӯзаш бишояд сони мемон дигам соли қабл роҳи мазкур пурра мунфарш гардиду корҳои ободонӣ низ гузаронида шуд. аз ҷумла алафҳои бегона тоза гардида гулҳои рангоранг низ шинонида шуд. ҳоло бошад қисме аз ҷои гулҳоро алафҳои бегона гирифтаву қисми дигари гулҳо оғӯштаи партовҳо мебошанд. бинобар маълумоти масъулини сарраёсати ободонӣ ва хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Хуҷанд айни замон дар шаҳр 262 нафар рӯйбандагон фаъолият доранд. онҳо асосан бо тоза намудани кӯчаҳои маъмурии шаҳр машғул мебошанд. дар ҳолати бештар гардидани шумораи рӯйбандаҳо онҳо метавонанд ин минтақаро низ ба инобат гиранд. تصمیم گرفتیم که در عرفه عید سید قربان در این محل شنبهگی گذرانیم. جویبارها و گلزارهای مابین راه را از علفهای بیگانه از پرتوها تازه نموده پرتوها را سریع وقت براریم و در نوبت خود از ساکنان این محل و خواهش می‌نمایم که برای تازه آباد نگاه داشتن این موضوع حصه‌گذاری نمایند. پرتوها را نپرتایند. ما قرار دادیم که برای به این منطقه نیز وابسته نمودن رویبنده‌ها کاربری نموده رویبنده‌ها را به این به کار قبول نموده به این منطقه وابسته نماییم. зиёд гардидани партов дар роҳу ҷойборҳои ин мавзеъ на танҳо боиси коста шудани як мавзеи шаҳр, балки боис ба хуруҷ ёфтани бемориҳои сироятӣ мегардад, зеро аксарияти бемориҳои сироятӣ дар фасли гармо хуруҷ ёфта барангезандашон партовҳои гуногун ва ҳолати бади санитарӣ маҳсуб меёбад. тоза кардани маҳаллӣ зист бошад кори дастаҷамъона буда умед мебандем ки дар баробари масъулин барои ҳашари дастаҷамъона сокинон низ барои тоза намудани муҳити атроф саҳм мегузоранд.
гузориши оғлой Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.